ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созем хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша зинда бошене кор бо рафтесе ухи имрӯз бардурои азиз 21 майи 2023 1000 рубли урусӣ баробар ба 136 сомонӣ ана ки гӯш кине ки дар имрӯза видео ман чира гап мезанам. Замини арзон аст дар ноҳияи Фархор, хонаҳои заминӣ арзонак сар мешавад ноҳияи Ёвон, хонаи заминӣ аст дар ноҳияи Восе ва хона аст дар шаҳри Душанбе. Квартираҳои арзонак аст бардурои азиз дар шаҳри Ваҳдат, квартира аст дар шаҳри Душанбе ва квартира аст дар шаҳри Кӯлоб. Қизиқи видео ҳамин ки аз замине бардурои азиз 47000 сомон, хонаи заминаки аст 80000 сомон ва як комната квартира 115000 сомон ай. бардурои ғарибам шумо метавонед ки аз замина 345000 рубл бихарин, хонаи заминӣ аст 588000 рубл ва як комната квартира аст 845000 рубл ай. ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видео имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода мақбул мешавад. мисли ҳар вақта аддона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатся кунен, подписатся ана ки мерем усуста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардуро бор ҷамъ мешавад. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, дар видеои пешина гуфтам ки касе дар чақчақҳои ман маъқул нест, ягон канали дига барем. бардурои азиз, я бародар нигоҳ кунед чӣ гуфтагиай. бачаи ачкидо чӣ хеле бародар дӯстан сози дига тинҷи саломата хуба каси чизи мега намега бисёга меза мега канга меза мега фақат қамчиниш кан я широбга да дисмана ҳамин лекат қалам кану заиста гап задан меги оқоқаш аҳмия нади худован мухлисо дайда зиёда кна клиенто дайда бисота шава ба пеш қамчиниш кан бача. бардурои азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. бачаи ачкидор навора сар мекунад шерои нар. видеоро то охирша тамошо кунед. дар ин видео хонаҳои арзон гарини бисёрай. бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, тарафи полигон да будай, деҳаи ҳаёти нав да 5 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ ба ният дар друн шаҳид. дӯстони азиз, ремонташ коробка мега овсвеч мега ҳастая мегзарониш тамом. ҳамсояҳо овсвет доранд. дӯстони азиз, овсветча мақсад кашидан дар корай. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% гирди хона ду тарафш маҳкам кардагӣ тай долонда як кухнича доштай. нақша бардурои азизам 80000 сомонӣ мега. соҳиби хона да срочни пул дар корай 80000 сомон мега бардурои азиз ва мега ки агар мисол ягон квартира ам боша алиш мекунам дар ноҳияи Ёвон боша мега. суни азиз, касе ҳамин хонаро бихарад дар трезоҳош падаркай. номерои телефонаш бардурои азиз имо ватсап дорад. занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Ёвон бихарен. чӣ хеле гуфтам 80000 сомонӣ. бардурои азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. касе ки аз шаҳри Душанбе хона кофтесен, марҳамат гӯш кунед. хонаи фасони хушрӯра гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, срочна яъне ки срочна хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, пеши пост айраи калон. дӯстони азиз, 1 километр дур будай. хона ҷои беҳтарин да, яъне ки 5 сотиқ заминаи хонаи деэтаҷаи фасони хушрӯ кардагӣ, 3 дар хона қатъи кайлдор поён да, дар хона қатъи кайлдор боло да. дӯстони азиз, якум дюйм этаж да ба як кухни доштай, ремонт кардагӣ медрои зиндагӣ мекунӣ, овсвеч мега пастаяни ҳастай, ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, ана берани хона да бо ду хонаи времянкаи дигарам доштай. соҳиби хона гуфтагиае ки срочни пул дар кора. бардурои азиз, нархиш 420000 сомон мега. марҳамат бардурои азиз, маълумотша дар бар экран навистагиам, занг зада маслиҳат кунед.
дӯстони азиз, компанияки бозоралӣ ва компанияки назара шумо дар тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московский област, ай ҷои кортон, ай пеши хонатон, ай любой ҷое ки ай бародарода удобнияй мерава бардруи азиз, ай ҳамуҷа шуморо мегира ба сарҳади Қазоқистон. Иншоалло ки соғ саломат бурда миёрам бардруи азиз. И компанияи беҳтарине дӯстони азиз, чанд қашид ки мақсад ами раҳору дай, ами кору бордай, нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ. 7500 рубл. Гуфта ки агар ягон ка занг бизана айноми канали ты сухан кина ма скидка мекунам. Бардруи азиз, барои аму агар занг заден, бигӯен ки номеро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам дӯстони азиз, шумода скидка мекуна. дар аввали видео гуфтам ки аз замин астаи 47000 сомон бисёрат бовар накардем. Гуфтем ки бачаи ачкидор барои лайк шида ягон шӯхӣ кардесай. Не шерои нарами чизе аст конкрет ниша гуфтан дар кор. Бардруи азиз, бо диққат мара гӯш кунен. Замине десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, калхози 40-солагӣ, участкаи Сомончӣ. 7 сотиқ заминаи фундаментҳои гирди заборош рехтагӣ, овсуеч мега ҳастай замин пишти мактаби 22 дай дӯстони азиз, балниса магазин наздик ай дӯстони азиз. Касе ки ай ноҳияи Фархорем бардруи азиз, мактаби 22 ра дида бошен, анами замин пишти мактаби 22 да будай. Нарша бардруи азизам чихел ана нигоҳ кунен ки чихел арзон ай. Нархиш 47000 сомонӣ мега. Харидор бошед, занг биза, бо арзон мекуна. дар видеои пешна бародар гуфт ки аз ноҳияи Восе ё хонаи заминӣ гуфт ё квартира гуфт. Бардруи азиз, рости гап қабаидум нестай. Неки як хонаи арзон аз ноҳияи ана Восе ёфтем. Бардруи азиз, бо диққат гӯш кунед. Хона десен қарор дорад дар ноҳияи Восе, ана 6 сотиқ заминай 3 дар хона кардагӣ, ремонт дора мега дурунаш. соҳиби хона маълумот додагия ки ана хона дорои 3 ҳуҷра мега, калидор дора, баня дошта, ҳамаш тайёр медорои зиндагӣ мекунӣ. Айни ҳол соҳиби хона зиндагӣ дошта дӯстони азиз. Ана як кладовкаи дигарам дошта, кухни ана ним тайёр дорад дӯстони азиз. Ноҳияи Восе, ҷамоати Худоёр Раҷабов да будай. Нархиш 90000 сомонӣ мега. Касе харидор бошам бардруи азиз, бо арзон мекадай. шеринарай кор омадагӣ бефара, ям ба фикрам хобот будесай. Бихия кофе талқа биза ки хобот бупара. Шеринар мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. Квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. Домои пешна квартира нав ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира маълумот додагия ки доми 2 этажа дӯстони азиз. гӯш карден, доми 2 этажа дар 2 этаж қарор дора, ба ҳама чиза чораш фурӯхта мешавад. Як сараи 3/4 дигарам доштаи. нарша бардруи азизам 200,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, занг бизанен, бо арзон мекуна. бардруи азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. ҳамон лайка фаромӯш накарда бош шеринарнеки. даёд задама лайка биҷа. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, ана шаҳраки Гравзавод, поёни бозори Корвон гуфтагиай. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 36 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки 2 ҳуҷрага дар бинои 6 ошёна бо таъмири замонавӣ мега, масоҳаташ 36 квадрат, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳраки Гравзавод гуфтагиай, поёни бозори Корвон. ана ба пеши хона дӯстони азиз, ҳамаи маршрут мисол наздик будай. нархиш 252000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошен, арзон мекуна бу. бардруи азиз, хаста набошем. бо як бор дигар мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як квартираи арзони дигара гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Борбад гуфтагиай. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 50 квадратни метрай гуфтагиай. домои пешна квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона дар шаҳри Кӯлоб, Борбад мега, дар 5 этаж қарор дорад, як хонага мега, балконш мисол доштай, ана ҳамома ҳоҷатхонаш якҷоя будай. фавран фурӯхта мешавад. касе харидор бошен, бо савдо мешавад дӯстони азиз. нарша гуфтагия ки 165000 сомон таргават мекуна.
دوستانی عزیز گفته بودن که شهر ایسار کوارتیر ارزان بمان. اینا بردروی عزیز یک کوارتیر ارزان دیگه برای شما را یافتیم. با دقت گوش کنین و دیگه خیلی کوارتیرهای ارزان شما در کار باشه شهر ایسار این برادر میوامتتون با دقت گوش کنین. انا کوارتیر دیشن قرار داره در شهر ایسار طرفی 8 میکرورایون گفتگی یک خانه کوارتیر در دیمتاش قرار داره 37 کвадратный метр. دون بردروی عزیز دومین نوسترویکا کوارتیر без ремонт коробка асоби کوارتیر معلومات داده کی ориентир ана 8 микрорайон маркази шаҳри Ҳисор да будаи дӯстони азиз як хонага 2 метаж 37 квадрат. хай бардруи азиз бо занг зада маълумоти бештара мегирен. нархиш 115,000 сомонӣ мега арзон мекна. برادرای عزیز بعد نواری خانه‌های فروشی امروزه است که جایی که زمین، خانه و کوارتیرهای ارزان روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود. و برادرای عزیز ماشین نماندم در این ویدیو. انا کسی را می‌فوره که انا ماشین‌های ارزان تماشا کنم. چون عزیز ممکن بسیار ندونین ما یک کانال دیگه روی کردگیم. در اون کانال فقط ماشین‌های ارزان می‌پردم. در این کانال برادرای عزیز خانه‌های فروشی و در اون کانال ماشین‌های ارزان. و کسی که بگه که در کانال سعود و تیجی مثال قطعی خانه‌ها پرتم ماشینی ما بردروی عزیز یتنینتد ماشین در همین کانال میپرتم. نه که در اون کانال دیگری فقط انا ماشین های ارزان میپرتم. او کانال ایگجا میوین کامنتر را بردروی عزیز پایان رفتن گیرین. انا نویسگی که کانال ماشین های فروشی انا مدا سلکه را موندگی هم بدروین. همو ماشین های فروشی را تماشا کنین. سونی عزیز دستگیری کنین. و بردروی عزیز تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما و شما را نگهبان باشه. در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. تا آخر ویدیو را اگر تماشا کرده باشی 5 زویزه را بنویسید. سونی عزیز خیلی که دیگه گپ هم ندارم.